Sohrab Jalolov хатмкунандаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон аст. Вай имсол донишгоҳро аз рӯи ихтисоси ҳуқуқшиносӣ хатм мекунад. Дар ярмаркаи вилоятии ҷойҳои холии корӣ ки субҳи имрӯз санаи 18 май дар даромадгоҳи бинои асосии донишгоҳ баргузор гардид, иштирок намуда ба худ ҷойи корӣ пайдо кард. Ба ҷуз аз мутахассиси шӯъбаи таҳлил ва робита бо ҷомеаи назди раёсати донишгоҳ буданаш, дар ярмаркаи мазкур барои худ дар ташкилоти амонатии қарзии хурди Имон Интернешнл ба вазифаи ёрдамчии таъминоти ҳуқуқии ташкилот ҷойи кор интихоб намуд, зеро ин соҳа шуғли дӯстдоштааш мебошад. мо ҷавонон метавонем пас аз хатми муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва миёнаи касбӣ соҳиби ҷойҳои корӣ ба худ муносиб гардем. ҳоло ман пас аз хатми муассисаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соҳиби ҷойҳои корӣ гаштам, ки ин боиси дар оянда хуб гаштани зиндагии худ ва фаъолияти касбии хешро барои таъмин намудани аҳли оилаи худ ва дар оянда ба халқу ватани худ хизмат карданро сабаб мегардад. донишҷӯён ҳам аз ташкил ва баргузории ярмарки ҷойҳои холии корӣ изҳори хушнудӣ намуданд, зеро бино ба нақли онҳо ин иқдом имкон медиҳад, ки хатмкунандагони донишгоҳ саривақт ба худ ҷойи корӣ ва маоши хуб пайдо намоянд. дар ин сурат сафи муҳоҷирони меҳнатӣ низ аз ҳисоби ҷавонон кам мешавад. бештари ташкилоту корхонаҳое ки ба хатмкунандагон ҷойҳои холии корӣ пешниҳод намуданд, бо пур кардани анкета ва номнавис намудани донишҷӯён онҳоро ба қайд гирифтанд, зеро аз байни онҳо мутахассисони арзандаро интихоб ва бо ҷойи кори доимиву маоши хуб таъмин мекунанд. Масалан, маркази забономӯзии Аркон барои хатмкунандагон беш аз 10 адад ҷойҳои холии корӣ аз рӯи чанд ихтисос пешниҳод намуд, ки музди маошашон аз 800 то 1200 сомониро ташкил медиҳад. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ки имрӯз вазифаҳои ҷойҳои кори холии вилоятӣ баргузориш истода аст, вазифаи озод якчанд забонҳои омӯзгорни забони хориҷӣ, забони русӣ, забони немисӣ, омӯзгорон ба Дакор ва мутахассис шӯъбаи маркетинг ва инчунин мутахассис шӯъбаи молия ба мо лозим аст. ҳамчун ёрдамчи директори генералӣ мо ба кор қабул мекунем. фонди қарзи хурди Имон дар солҳои дароз бо ин донишгоҳ ҳамкорӣ менамояд ва бештар бо хатмкунандагон бо курсҳои сеюм, чорум бештар чорабиниҳо мегузаронад, омӯзишҳо, семинарҳо якҷой мегузаронем. ин албатта барои пешрафти ҳам омӯзиш талабагон, донишҷӯён, ҳам барои интихоби касб ба онҳо мусоидат менамояд. ташкили ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ба ҳукми анъана даромадааст ва он ҳамасола гузаронида мешавад. ҳадафаш саривақт таъмин намудани хатмкунандагони донишгоҳ бо ҷойи кори доимӣ маҳсуб мешавад. ҳадафаш саривақт таъмин намудани хатмкунандагони донишгоҳ бо ҷойи кори доимӣ мебошад. сардори раёси агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар вилояти Суғд Нодири Шермуҳаммад суханронӣ намуда таъкид дошт, ки давоми 4 моҳи соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 100 ярмаркаҳои ҷойҳои холии корӣ ташкил ва гузаронида шуд, ки дар доираи он беш аз 2000 сокинон бо ҷойи кори доимӣ ва шуғл фаро гирифта шуданд. иттилоъ дода шуд, ки музди маоши ҷойҳои холии корӣ дар ярмарка пешниҳод шуда аз 500 то 2500 сомониро ташкил медиҳад. имрӯза чорабинӣ низ дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон, ки аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ҳамкорӣ бевосита бо донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. аз ҷониби мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Бӯстон, Гулистон, Спитамен ва Ҷабор Расулов бо иштироки бо пешниҳоди наздик 2000 ҷойи кори холӣ аз ҷониби 195 корхонаи муассисаҳои ташкилот ба мақомоти шуғли аҳолӣ ки пешниҳод гардид дар ярмарки имрӯза пешниҳод гардонда шудааст, ки музди маоши онҳо аз 500 то 2500 сомониро ташкил медиҳад. дар доираи ярмарка барои хатмкунандагони донишгоҳ беш аз 150 корхонаву ташкилотҳо наздики 2000 ҷойҳои холии корӣ пешниҳод намуданд. сармутахассис оид ба интихоби кадр дар ширкати Фаровон-1 Баҳоваддин Хоҷаев мегӯяд, ки давоми наздик 1 соати ярмарка аллакай беш аз 10 нафар хатмкунандагон ба худ ҷойи кори мувофиқ интихоб намуда худро номнавис карданд. ҳамчунин беш аз 30 нафар донишҷӯён барои гирифтани маълумот оиди ширкат брошюра гирифтанд, ки баъд аз интихоби кор метавонанд бо намояндагони
امکان شرکت تماس گیرند. مسئولین کارخانه و تشکیلات ها هم تشکیل چنین یارمارکه ها را برای دانشجویان و جوانان مفید ارزیابی میکنند. شرکت ما شرکت بسیار ساحه می باشد. از قبیل استحصال آرد، روغن، تخم، استحصال کمبیکار برای خوراک چاروا، ما با استحصال ریگ و شغال، استحصال بتون، استحصال غشت برآمده شده است. به نزدیکی نیاز داریم باز یک کارخانه استحصال کمبیکار برای خوراک چاروا به فعالیت آغاز می نماید و امروز ها ما برای خط کنندگان هم در استحصالات و هم در کارهای معمولی یعنی آفیس میگویند کارها را پیشنهاد کرده استادیم. یارمارکه جایهای خالی کاری برای ختم کنندگان در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاسی تاجیکستان نزدیک 1 ساعت دوام کرد. هدف از تشکیل یارمارکه این پیش از همه کاهش دادن صف مهاجران تاجیک و سری وقت با جای کاری دائمی تامین نمودن ساکنان محسوب می شود. هدف از تشکیل یارمارکه این پیش از همه کاهش دادن صف مهاجران تاجیک و سری وقت با جای کاری دائمی تامین نمودن ختم کنندگان محسوب می شود. گزارشی فرزانه شمسی و سید مختاری سید انور برای برنامه اطلاعاتی خبر.